Кай вақте ки модарат бароят мегӯяд: «Ғусса махӯр, ҳамаи чиз хуб мешавад», таъсираш аз ҳазор даъвову дору болотар аст. Гоҳе дилам ҳеҷ чиз намехоҳад, ҷуз суҳбати дил ба дил бо модарам. Ман ҳарф мезанам, ӯ чойи тоза бар ман мерезад. Он ҷое ки чоят сард мешаваду дилат гарм, ӯ танҳо хонаи модар аст. Э кош мешуд, умри худро ҳадя медодам ба ӯ. Парвардигоро, зиндагиро дӯст дорам, аммо модарамро бештар. Ҳама молу ҳама амволи дунё баҳои як дуои модарам нест. Фариштаҳои заминӣ